ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имҷа навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шавад, дар WhatsApp, имо ва Telegram ки дар рӯи экран аст, дар ҳамин рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. WhatsApp-ош 24 соат кор мекунад, марамат чизи фурӯшӣ бошад, рӯй кунед. Ва дар имза навор чӣ мошин, чӣ хона, чизе ки қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Хуб аст дӯстони азиз, якчанд навор техника аст ва ҳастай бисёр хона ва квартираи фурӯшӣ навори бениҳоят хуб. Хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Хуросон аст дӯстони азиз, аз ноҳияи Данғара, аз ноҳияи Ҳамадонӣ ҳастай, аз ноҳияи Рӯдаки дӯстони азиз, аз шаҳри Норак ҳастай, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе, Турсузода, шаҳри Бухтар, Кӯлов, Ваҳдат ва Ҳисор ва дигарҳо аст дӯстони азиз. Обши навори бениҳоят хуб шуда ҳастай, навора то охираш тамошо кунед ва якхонага, духонага дӯстони аз театри Душанбе дигар тарафам ҳастай. ва курси имрӯза боша 114 сомон дӯстони азиз мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Assalomu alaykum aziz подписчикҳо, хуш омадед ба канали мо. Ин имрӯз мо омадем фасад ина харид 3D мезананд бачаҳо ай Ӯзбекистон хонагиай. امروز ما آمدیم ترابرتین خالی 3D کرده پولی همه جای بود کردن بچه‌ها فریاد کرد به ازبکستان های همه جای چوت که آمدگی عزیز پادشاه این آواز ما میفرستیم استوارا میگن که چند ویدیو دما دیدگیم میگن اگر یگان لوی براسا یگان چی براسا اگر بشوا میشه میگه حالا امیرمو استو میپرسیم اگر خوب بگه همین تای دیوال داوای میشکن شوشته شما دو فون نشان میدهیم شتو امو همه دیوار نکی هم خیلی آنه میشده دو اینا بچه ها اینه صاحب خانه اینا آوازی شوشته چی میکنیم اینه لایه های ایجاده لایه اینا تای دیوال دا میشکن با شوشته همشه نشان میدهیم سبیم اینه لایه شید اینا با این ساعتی که میزنه میره هم خیلی بچه ها اینا نمره رو میمانم به مالا زنگ بزنید мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, сирочная қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Шаҳбур. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастай, ки об, свет ҳастай. Якта калидор дӯстони азиз, якта баня дорад дӯстони, якта баняи дурунӣ ва берунӣ дорад дӯстони азиз, леднӣ ва зимнӣ. гирди хона пол ниход маҳкам дарахтони меваадиҳанда дӯстони азиз, чойлоби ангур дӯстони азиз ҳастай. хонаҳо дӯстони азиз ҳамашон ремонт надорад дӯстони. ду хонаш мегӯяд қатъи калидорош мегӯяд ремонти миёна кардагӣ аст, дигарош ремонтош нопура, яъне ки барои зиндагӣ гузаронашда хона дӯстони азиз дорад. мақсад ки дарахтҳои дусолаи меваадиҳанда шудагӣ ҳастай. оғул ҳастай дӯстона, ҷои тапаххона ҳастай, амборхона ҳастай, аловхона ҳастай, ҳоҷатхона отдельни, об, свет ҳаст дӯстони азиз. насос об барои отдельна барои об, насос кашидагӣ аст дӯстони азиз, отдельния барои мия обшин. ва дар дурuni хона кондитсионер, холодильник, мебел, ҳама чиз шифонер қатъиш дӯстони азиз ҳастай. инашам места. хона мегӯяд дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомон, ки боз мегӯяд муомилаи хубам мешавад. 250 000 савдо муомила дӯстони азиз дар назди хона. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 8470 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои расӣ ахираш 6974 инашта WhatsApp дорад. ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Шаҳбур дӯстони азиз, лаби роҳдай. ҳамаи шароитҳои хона муҳайё дӯстони азиз, кондитсионер, электропакет, мақсад ки кондитсионер, холодильник, ҳама чизи лозимӣ ҳозирада ҳастай.
нашуд сум дӯстони азиз бо арзон ва муомила мешавад. Алиш намешавад. То қа суми хӯля мегӯяд срочно маромат метавонед занг занед. мегзарем баъд дем эълони навбатӣ. дӯстони азиз ба як кас квартира лозим астае ки яъне квартира мехаранд сумашон тайёрае, яъне коробка бошад, без ремонтам бошад мешавад. як хонага бошад то 130 000 сомона коробка бошад мехаранд аз территория дӯстони азиз Фирдавсӣ то тарафи Гулбутара бошад мешавад, яъне ки тарафи якум Советский 46 мисол то Гулбута, Фирдавсӣ, Шоҳ Мансура бошад метавонед пешкаш кунед. агар духонага ам бошад мешавад то 190 000 то 200 000 сомона бошад, яъне коробка бошад, беремонт ам бошад мехарад. агар ремонтдор ам бошад маромат метавонед пешкаш. сумшон тайёрае. як хонага то 130 000 сомона мехаранд, духонага бошад то 190 то 200 000 болои болош ҳамиха мехаранд. мақсад ки а якум Советский то тарафи Гулбутара бошад мешавад, не ки аз дуюм ошона боло набошад. илтимос то дуюм ошона бошад мегӯяд мехарем. сумашон тайёрае. мабодо кадоме ки ягон кас дорад, мисол ки ягоне ки рафиқтона ки хутона ягон кас дорад, ҳамин хел ина маромат ягон домсудое ки мисол ки агар қоидаӣ бошад кортон, ина мақсад ки сумшон тайёра мехаранд. ҳар ду рақамошон кор мекунад. рақамҳои Тоҷикистон Тисел, рақамҳои Россия 14 WhatsApp астае. аз душанбе як хонага духонага дӯстони азиз бошад фарқ надорад. то дуюм мошинара маромат сумшон тайёр аст. кадоме то ки дорем метавонед ки занг занед мехаранд. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар ҷамоати Раисвед пушти масҷид 200 метр боло. 4 сотиқ замин маслуҳат астае ки 3 дар хона кардагӣ астае ки об свет ҳастае. хоб дӯстони азиз як ҳама дигар санги обӣ овардагӣ ҳастанд. як рез санги обӣ аст дар инҷо овардагӣ отдельно барои ягон сохтмони дигатон. хоб боз 1000 дона дига мегӯяд сменблок аста мегӯяд. инашам қадеш падарка астае. хо ҳаммом ҳаста дӯстони азиз, ҳоҷатхона ҳастае. хо ҳуҷҷатош ҳастае, сертификат дорад, забор гирифтагӣ, хонаҳои навсо дар тирезаҳои нав, кондитсионер, хона, истусу, шикатор монтаж ҳамаш тайёр. хона мегӯяд дастсрошона фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомон. 125 000 сомон нархи бениҳоят арзон. бо ҳамирам ягон суб муомила мекунад. ноҳияи Хӯросон, Раисвед пушти масҷид 200 метр боло дӯстони азиз. хоб якумаш рақамҳои Тисел ахираш 0020 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 74 инашта WhatsApp доранд. шахсоне ки аз ноҳияи Хӯросон хонаи арзон мекуфтед, ина ай Раисвед маромат, ина шахсоне ки мехарен занг занед маълумот чакед. айда дига хонаи арзон ай тараф намешавад. срочно бо ягон сум муомила мекунанд. успех кунед гиред. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар деҳаи Енглис. хоб 7 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае ки об свет астае. об дар дони хона ва пеши хона мегзарад дӯстони азиз. 7 сотиқ замин астае, 3 дар хона астае, як хонаш беремонтае. хоб дӯстони азиз кухни дорад дӯстони азиз. хоб документош мегӯяд 100%, техпаспорт мегӯяд дорад, гирдаш маҳкам. хоб забор давроза задагӣ, даврозаи замонавӣ дӯстони азиз, об свет ҳаста бемушкилӣ, пастиянӣ дар дуни хона. хоб бо сменблок дӯстони азиз хона бардоштагӣ аст ва аз дурун бо ғишти лоикатӣ бардоштагӣ аст, яъне ки мақсад ки гарм мешавад. хоб ҳамаш мақсад ки муҳайё аст, фақат ки электрикиш ҳоли тайёр нест мегӯяд корои электрикиш. баъд нархи хона мегӯяд 125 000 сомон астае. ноҳияи Ҳамадонӣ деҳаи Енглис 125 та боз муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои Россияи промои рақамҳошонам кор мекунад ва дар рақамҳошон ҳам имо, ҳам WhatsApp дар ҳамин номери ахираш 01 кор мекунад дӯстони азиз. даврозаи замонавӣ дӯстона об свет мушкил надорад. хона бо сменблок ва аз дурун бо ғишти мақсад ки лоикатӣ, яъне бардоштагӣ. хоб мақсад ягон маълумот чака шумо нафаҳмида бошед, ягон саволои зиёдӣ бошад барои шумо фаҳмидам, маромат рақамҳошон астае WhatsApp имо кор мекунад. занг занед маълумотша гиред. лайк азанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши мошинбозор. ай мошинбозор дӯстони аз як остановка мегӯяд боло наздикии лаби роҳи Калон. 3 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ астае ки об свет астае. 2 та подвал дорад дӯстони азиз, 2 та дига балкон, яъне ки 2 подвалу балкон дорад дӯстони азиз. хона берунш ремонт кардагӣ замонави дар теза часпода, дурнуш фақат шикатори холӣ дорад. дурнуш яъне ки ремонтуш ҳоли кардагӣ нестае. хоб дӯстони азиз об свет ҳастае, ҳуҷҷат дорад, мактаб наздик аст дӯстони азиз, ба ният дуруштае.
хоб нархи хона 250,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила дорад. 250,000 бо муомила дорад. хонаи проектҳои американка. Ина медонед хеле замоновия дӯстони азиз. ноҳияи рудаки пеши мошинбозор, ай мошинбозор мегӯяд як остановка боло назди лаби роҳи Калонда. 250 та бо мегӯяд мақсад ки муомила дорад, фақат дуруша мисол абоям хе кораш мондаги шикатораш кадаги аст. Марамат рақамошон 24 способ WhatsApp дорад, метавонед занг занед. мегзарем ба шашум эълони навбатӣ. дӯстони азиз, калонкаи аренда аст ки барои тӯи марраҳо ягон ҷашн зодурӯз, ягон мақсад ки хурсандида. мақсад дар 3-4 сомон ҳофиз закас намекунӣ, не калонкара мегирӣ, як арендаи якрӯзаш 200 сомон аст. агар шумо 2-3 рӯза гирем бо арзон мекунам ва гиҷои хоин мақсад ки роҳӣ мекунем, ёки миён хутон мегирем, раҳои дур боша хутон омада мегирем. и адресшон дар шаҳри Бухтар, Савхози Файзал 4 дар мақсад ки калонкаи бузург баъз самзург ва соитамӯзикои ҳархела дорад. хоб барои мисол лабои хурсандитон, мисол амар пулкати мисол ба зарядту ба светам кор мекунад. аренда якрӯзаш айсар то бегара 200 сомон аст. хай бо хай хто мепурсем бо яборга ва кадоме ки мехарад нархаш 4500 сомон аст. ҳамира бо муомила мекунад дӯстони азиз. яъне зури ба дайда мақсад ки барои лабои чи ягон хурсандӣ ҳофизи арзон рақамошро кор мекунад. ҳардаш марамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз, дар бозори ҳоҷишариф дӯстони азиз, яъне ки пушти маслабойка да гуфтаги аст соҳибшон. хонаи навсад памаш проектҳои навкатӣ. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки об свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кӯка, гидашмака, полни ремонтҳои беҳтарин. дӯстони азиз, хона проектҳои навкатӣ аст. дута мегӯяд ҳоҷатхона дорад, дута мегӯяд кухни дорад, бо ғишт пухта мегӯяд сохтагӣ. масъалаи алиширам мегӯяд дида мебуроем, мегӯяд пешкаш кунед, мақсад ки мошина ё квартира, мақсад ки агар варианти хуб бошад мекунем. ва сумаки нархи хонара 500,000 сомон гуфтаистанд, боз мегӯяд арзон мешавад. мақсад ки бо ҷои хонакиниам дорад, бо замини холиам дорад барои ягон проекти дига кардан. обшим 4 сотиқ даҷа замин аст, 4 дар хона, қати калидор ошхона ва дута ҳоҷатхона хет шушкатия. ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобшона WhatsApp дӯстони азиз дар ҳамин рақамҳо доранд ва шаҳри Бухтар, пешоди Шариф, мақсад ки пушти маслабойка. хоб ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар шумо фаҳмидад марамат занг занед. ва шахсоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот хоҳем ки фурӯш дар монданда, мақсад ки дар рақамҳои мақсад ки мо 20 на дар боло аст роҳикна реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар деҳаи Қаратоқ. 13 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хона коробкаи мақсад ки сохтмонаш нопура аст. ҳамаи ҳуҷҷатош мега 100% сертификат, мақсад техпаспорт ҳаст. бо амира касе ки мегира мега арзон карда метавонад, мега срочная. хона коробка дӯстони азиз. 3 дар хона 220,000 сомон нархша мега бо арзон мега мекунем. ина рақамош аст мегафон. марамат бисёр аз тарафҳои ҳамин Турсунзода хона мода мақсад ки заказ мекунам. ин ҳамқа вариант мақсад пешкашон ба шумо видео кардем. ҳамагӣ нархи хонаву замин 220,000 сомон аст, боз муомила дорад. прамои рақамҳои соҳиби мегами мақсад хона аст. марамат занг занем. ва дӯстон азиз, хоҳиш мекунам ки лайкҳо разани навори мо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафи 7 километр лаби роҳда. духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 58 квадрати метр. ремонтуш хай барои зиндагӣ мешавад. тишоти соз аст, об свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, 7 километр лаби роҳда. квартира дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 370,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад. тоқа суми холи вариантҳои алиши дӯстони азиз мондагӣ нест. барои ҳамин кадом то ки мехарем марамат занг занед. ина дар комментария хоҳиш кардам ки аз тарафҳои 7 километр квартира шава. ина баъри шумо дӯстони азиз квартира марамат мехарен. ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, рақамош аст билайн 44 занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Нурак, дар деҳаи Хуршедобод. ноҳияи Нурак дар деҳаи Хуршедобод гуфтаги аст. срочная 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 хона кардагӣ аст ки хоб
душ мега дурад дӯстони азиз дар душай документош мега 100%. Гидаш ҳамаш маҳкам неста, хеле фундаментош рехта гид ванашта одамо зиндагиран лаби каналай намедонам чиай об астае. хона мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомон ки боз мега муомила мешавад. хоб кадоме ки мехарад дӯстони азиз бо муомилаи хуб мега мекунем, яъне ки муомилаи хуб мега мекунем срочна сум даркурае. рақамҳои мегафони ҳисобшуна кадоме ки аз шаҳри норак ки хона лозим бошад на рақамҳошон масалан мегафон ватсапам дорам, метавонед занг занг маълумотша гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати уртабуз пеши мактаб. об дорад дӯстони азиз. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастае ки босмен блок бардоштагӣ болош нопӯшонда дӯстони азиз. хоб нархаш мегӯяд ҳамагӣ 60 000 сомон ҳастае, мегӯяд боз мегӯяд муомила мекунем. ина хонаи арзон, ай заминша майда бошад барои ягон одамо ки хай барои хона қимат зӯд шуда месад, барои миёна барои ҳозирашда мешавад, барои аввал сар кардан дар шаҳри ҳисор дар уртабуз хоб пеши мактаб. об дорам мегӯяд дӯстони азиз. ҳамин хел гуфтиян заминаш хай обӣ буда, оби хурданиам дорад ва ду дарга хона қатӣ калидорчаш қатӣ. нархаш 60. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшунай. бо як бор дига боз занг занед маълумот ва ҳамаша 100% нарх навоша бо аниқ карда гирӣ нашуд чанқа арзон мешудагиш пеши мактаб об дорад. хоб кадоме ки мисол хона замин квартира чизе ки дорад барои фурӯшӣ дар ватсап боло буда 20 реклама мекунем. кадоме ки хонахара нависа пешкаш ин буд навори мо то видеои оянда.